ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Собирон Сафаров, канали UBSTJ. мавзӯи имрӯзаи мо беҳад як мавзӯи нозук, як мавзӯи муҳим баҳри ҳама ҷавоное ки бисёр мехоҳанд дар ин бора ягон хабар бишнаванд ё ки ягон маълумотҳои лозимаро ба хушон бидонанд. яъне мавзӯи имрӯза дар бораи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои даъват ба хизмати тирамоҳӣ аллакай буромад. мутобиқи моддаи 7 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мудофиа президент фармон дод дар бораи бо эҳтиёт рухсатӣ додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1993 ва 2002 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунад. яъне шахсоне ки солҳои таваллудшон 1993 то 2002 ба ё ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. дар инҷа як чиз дигара қайд мекунем бародаро ки баъзан нафаро дар комментарияҳо менависанд аллакай даъват ба хизмат сар шидаги айрози хизмат бурдестиянд. бародаро ин чиза шумо нотуғрӣ нафаҳмед. ҳозир айни повистка тақсим кардана, яъне ҳар шаҳрванде ки сину солуш ба хизмат расидагиай ба хонаи ҳамӯ ба ҷои истиқомати ҳамӯ повисткаро мекунанд барои ба хизмати ҳарбӣ ҳозир шуданаш. вале дар ҳолати повисткаро равон кардан дар ҳол онҳо ба хизмат даъват намекунанд. дар повистка нависондагие ки мисол ба номи фалон фалон шаҳрванд барои хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад. як даъватнома барои хизмати ҳарбияи ба ҳамин хотир шумо ин чиза нодуруст нафаҳмед ки аз 1 сентябр ё ки аз 5 сентябр баъзеҳо мегӯянд аллакай ба хизмат бурдестиянд. ихе агар фикр кунем аз рӯзи 27 сентябр қарорш мебирояд. яъне қарори президент ҳозир дар бораи даъват ба хизмати ҳарбӣ солҳои таваллуде ки мо номбар кардем дар бораи ҳамие ки солҳои таваллуди 1993 то 2002 ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шаванд. як чизи дигаро хотиррасон мекунем ки бисёре аз муҳоҷирон ҳамин савола пешкаш мегардонанд дар ҳолати набудани шаҳрванд дар ҷои истиқоматаш ҷарима мекунанд оё ё ин ки не барои саркашӣ кардан аз хизмат. дар як ҳолат ҷарима карда мешавад. дар ҳолате ки агар шумо дар Федератсияи Россия қарор дошта бошед, умуман дар муҳоҷира дар ҳар куҷое ки қарор дорем ва ба номи шумо ба хонатон повистка меояд. дар ин ҳолат агар яке аз хонаводаи шумо дар анамон даъватнома имзо бимонад, баъд дар ҳолати нарафтани шумо ҷарима таъин карда мешавад. ва дар ҳолате ки агар повистка меоранд ба хонатонаву ва мегӯянд фарзанди мо ё додари мо ё ҷияни мо нестай дар ҷумҳурии Тоҷикистон берун аз Тоҷикистон қарор дорад, дар ин ҳолат агар ки имзо мондагӣ набошанд, ягон намуд ҷавобгарӣ пешбинӣ шидагӣ нестем мутобиқи қонун. баъд дар ин соли таваллуди 2002 як чизи дигарам қайд кардан мумкин аст ки баъзан нафарот 2002 сол таваллудшонаю лекин 18 сола шидагӣ нестанд. моҳи ноябр ё ки моҳи декабр да 18 сола мешаванд. дар ин ҳолат ҳам ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешаванд. дар қонун омадагие ки таваллудои 1993 то 2002 ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шавад, лекин дар инҷа анамун моҳу рӯзшам ба назар мегиранд ки шумо таваллудтон агар 2002 бошаву агар моҳтон оли нараса, шумо ба хизмат бурда намешавед. бародарои азиз, дар ҳолати киҳора хизмат намебаранд саволҳо мешавад. боз шахсоне ки дар оила яка писар ҳастанд ё шахсоне ки дар ягон ҷо таҳсил мекунанд ва шахсоне ки ягон беморӣ дорану ҳуҷҷати тасдиқкунандаи беморишона доранд ва боз шахсоне ки доғи судӣ доранд ва боз шахсоне ки 2 фарзанд доранд. дар инҷа як саволи дигар ба миён меояд ки баъзан нафаро як фарзанд доранд ва диюм фарзандшон ҳоло таваллуд нашида овора ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ва дар ҳолате ки агар дуюм фарзанд таваллуд шид,
аз ҳамун част аз хизмати ҳарбӣ шуморо бо военни билети ҳамун годни ҷавобтон метиҳанд. Барое ки бисёре аз нафарон савол метиҳанд ки оё дуюм фарзанд ба дунё омад баъд чӣ хеле военни билет метиҳанд. Аммо военни билете ки 2 сол хизмат мекунанд одамон мегиранд, ана ҳамин нафарора ҳамун хел военни билета дастрас мекунанд. тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад, саволтонро метавонем дар поёни ҳамин видео ё ки дар Instagram ба ман равон мекунем ва видеоҳои нав ба навро интизор бошем. Дар канали Юрист TJ обуна шидан фаромӯш накунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.